донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон имрӯз яке аз муассисаҳои пешбари таҳсилоти олии кишвар маҳсуб ёфта, фаъолияти худро барои омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат равона кардааст. Дар нишасти матбуотии роҳбарияти донишгоҳ иброз дошт, ки тамоми корҳои анҷомёфта дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат ва барномаҳои давлатӣ амалӣ гардида, ҳадафи асосӣ баланд бардоштани сифати таҳсил ва рушди илму инноватсия мебошад. Таъкид гардид, ки дар айни замон дар донишгоҳ беш аз 4000 нафар донишҷӯ аз рӯи шаклҳои гуногуни таҳсил ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. омода намудани кадрҳо аз рӯи даҳҳо ихтисоси бакалавр, магистратура ва докторантура ба роҳ монда шуда, ҳамзамон шароити мусоид барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва рушди малакаҳои касбӣ фароҳам гардидааст. Ба гуфтаи масъулин, дар нимсолаи аввал садҳо донишҷӯи муассисаро хатм намуда, қисми зиёди онҳо соҳиби диплом гардиданд. Барои боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи омодагии мутахассисон, ҳамкории донишгоҳ бо корфармоён, муассисаҳои давлатӣ ва бахши хусусӣ густариш дода мешавад. имрӯз мо бо 5 муассисаҳои соҳавӣ, яъне бо бонкҳо, бо иттифоқи адвокатураи ҷумҳурии Тоҷикистон, бо ширкатҳои суғуртавӣ, аз он ҷумла бо ширкати суғуртавии бима ҳамкории зич дорем, чунки донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар самти омода намудан, бозомӯзии касбӣ ва табодули таҷриба намудани кормандони соҳаи суғуртаи ҷумҳурӣ дар байни давлатҳои иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ донишгоҳи базавӣ ба ҳисоб меравад. дар нишаст ҳамчунин ба таҳкими пойгоҳҳои моддию техникӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. Зикр шуд, ки донишгоҳ дорои синфхонаҳои муҷаҳҳази таълимӣ, озмоишгоҳҳо, синфхонаҳои компютерӣ, китобхонаи илмӣ ва воситаҳои муосирии таълим мебошад. фаъолияти илмӣ низ яке аз самтҳои муҳими кори донишгоҳ арзёбӣ шуд. дар ин давра омӯзгорону муҳаққиқон таҳқиқоти илмиро густариш дода, як қатор рисолаҳои илмӣ ҳимоя шудаанд. донишгоҳ инчунин мизбони ҳамоишу форумҳои байналмилалӣ гардида, донишҷӯён дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ соҳиби ҷойҳои намоён шуданд. таваҷҷӯҳ ба густариши ҳамкориҳои байналмилалӣ низ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошт. масъулин аз татбиқи лоиҳаҳои муштарак бо донишгоҳҳои хориҷӣ ва ҷалби барномаҳои байналмилалӣ ёдовар шуда, гуфтанд, ки ин иқдомҳо барои баланд бардоштани сатҳи таҳсил, такмили маҳорати омӯзгорон ва рушди фаъолияти илмӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд.